редко ҳолатҳое мешавад ки ман шахсҳоеро ки дар Федератсияи Русия бошам бугум ки бахтон баландӣ кардага, лекин дар ин ҳолат метавонам гуфта, чунки шумо имконият дорем ки асали тоза аз бародари тоҷики худмон ки дар Федератсияи Русия як 6 сол мешавад дар ин шаҳри Россия хона фаъолият мекунем. марҳамат бародаро, каме маълумот дар бораи худшон гӯш мекунем ва дархост мекунем. Аллакай мо асали худа ҷамъоварӣ кардагием. Килош 450 рубл. Доставка ба Тоҷикистон ҳам дорем. Касоне ки мехоҳанд бисёртар гиранд барои фурӯши худшон, масалан боз мефурӯшанд ягон бизнес, занг зананд, мо номероро мегзорем, маслиҳат мекунем, равон мекунем. дар барнома шинос ҳастӣ ҳам мақсад медонӣ чӣ хо кардан кучхек в курсе, так что медонӣ дар барнома ёзӣ мисол сабт мешавад. Медонам. Хуб, так всё. Агар нефаҳмонданаш дар кор нест, агар ки в курсе бошӣ, вақти хитам зиёдтар намегирем, резки сарш мекунем. Бародаро, ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, автори канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯза мувофиқи рубрикаи канал, видео аз рубрикаи ҳаёти муҳоҷир. пеш аз оғози барнома ҳар як шахсе ки дар Федератсияи Русия то имрӯза боқӣ монда боша, агар шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо истифода барен, массаж, фитобочка, ҳиҷома бепул карда метавонед, агар ки аз номи канали ман муроҷиат кунед. Ва ҳамчунин доранд доруҳои гиёҳӣ аз бисёр дардҳо, бемориҳои занонаву мардона, бемориҳои ҷинсӣ ва лоғар шудан, фар бешидан, хунукзадагӣ ва дигар. Рақамҳо дар болои экрани шумо муроҷиат кунед. Мушкилии худат ва сабаби дар мо муроҷиат кардана дар чист? соли гузашта моҳи декабр дар права спориданӣ будам, одам ёфтам, баъд 100,000 гуфт, 100,000 гуфт, 50,000 гуфт ҳозир месупорӣ, 50,000 дига вақти получат кардан дар 45 рӯза гатов мешавад. 50,000 супоридам, баъди 50,000 супорид вақт гуфт ки 6,000 парто, 8,000 парто, 4,000 обши 80 чанд шид, 87,000 хашид. Не, 3-4 моҳ гузашт. Хеле зангаш задам, гуфт пага, хеле чанд бор фан кард. Баъд 19 майда пештар гуфт ки 19 майда 100% гатова. Видеошам ҳаста. Видеошам шумо да партофтам галасавоша. Намин 19 правата дардистат мегирӣ. Метони ки 17 биёй, метони ки 18 да ҳамиҷа бошӣ. Ҳамин яка. И дига ягон гапи зиёдӣ надора. И дига ягон ма акаи чизи шуморо возврат карда дода наметавонам. Ма бакор мешинам. Мара правил нафаҳмед. Фаҳмидед? Ки 19 майда биё Самара да правата мегирӣ. 19 май рафтам, билет гирифтам, хай. Билет дар расход кардам. Рафтам Самара, телефонша набардошт. Бардошта бор гуфт ки ягон хастел да бишин, ма бегаҳ меом, шав мегирам. Хай ма хела прогулка кардам онҷа Самара да, хела гаштам, худам тоқа будам. Баъд бегаҳ шид, ма зангаш задесам, телефонша намебардора дига. Гум шидами хел. Шав баъд гостиница да онҷа шиштам, бари яму наздикӣ на Брежнева буд, ма онҷа шиштам шав. Ва саҳарша зангаш мезанам, намебардора. Ами хел гум шид. Саҳар да билет гирифтам, самолёт да 7,000-8,000 гирифтам, обратно бо Москва омадам. Баъд як блогери дигадам муроҷиат кардам. Ёдам биромад ки буд. Хай, короче, вале нашид. Чӣ ба? Баъд ё омад. Ӯ блогер гуфт ки ман зангат мезанам, чӣ хеле шид ки гум шидами хел. Москва омадам ки ӯ номерошо ҳама чиз шалиш кард. Баъд ҳам як номериш да пул гузарондагӣ будам, ҳамун номер да Сбербанк дошт. Баъд да ахлам расид ки як бор Сбербанк чат да навистамша ки яке ҳамҷа баъд пайдо шид. Баъд номероша роӣ кард, хеле занг зад, гап задем, хай. Бо фан кард, бо сар кард, фан кардана ҳамин рӯз мешавад. Баъд қариб як моҳ буд, 2 моҳ буд, гуфт ки Москва роӣ кардам правата, барои Михаил адрес бигираш. Метро чӣ буд? Гуфт ки короче барои онҷа бигираш, 100% гатовай. Аз ҷои кор ҷавоб гирифтам, рафтам онҷа ҳаму гаи. Рафтам аждад кадесам, кай занг мезана, занг назад, бо гум шид. Бо ма бовараш кардам, хай. Баъд бо чанд вақт баъд гуфт ки хай на баъд бара, қасам хӯрд. Гуфт ки добра 100% ҳастай. Рафтам бо ам фан кард, баъд гум шидам хел. Баъд ма тоқа нестам. Қариб 5 каса фиребкардагӣ. Сурат ҳама чиша бимонам. Ҳама чиша ма дар роҳи кардагӣ ма дар монтаж мемонам, яъне ки роҳи ки чӣ чизе аста, перепискаву
ана чизош шумо ин одам аз куҷо ёфтен? Я одам через як каси дига пайдо шид. Ҳамо одаме ки ма спурдагиам хел хеш табор мешава, хеши дурай. Урам 4 да партофтааст. яъне ки одаме ки ура даста тавсия додаге ва я хичам чор кардаге. Ҳамара 4. ва ӯ одаме ки датра тавсия додаге ӯ одам дар асоси чӣ бовар карда тра тавсия додагша? яъне ки ягон бор кори хича буд кардаге яки? Ӯ одам чӣ мерафт? Граница мерафт, одам мебурд. Ҳамун самара да шинос шидаги будан. Раҳда. яъне ки дар умум 5 кас фреб кардаги общи суми ки фреб кардаги чанд сум мешава ка ҳамаш? Қариб 500,000. Баъд як вақто ҳами мобайни коруда хай мошенника мада чӣ рӯй кард? Мега ки ҳами самара да як одам гузаштагиай агар шароитат боша мардумам бугу чӣ пул ҷамъ кардесим агар шароитат боша партаман хай. Баъд яке дидем ки ҳамун номураи карта хел шароит кардааст. Гуфтем хай ягон сурат ягон ҷи парто. Гуфт ки майли мепартом баъд гум шид дига напартофт ягон чӣ. ҳамин ба қарибӣ бо як ҳафта пеш буд чӣ кард Сбербанк да ман наистем шайқа хай ҳақорат кардам. Уже маҷбур шудам ҳақоратш кардам. Дига ки ман гум шидаги нестам фолотон намегардонамтон. Баъд гуфтам хай гапи хубиш гуфтам. Фолон бо чанд бора ман қарз пурсид. Гуфт ки биё 2 сум қарз гуфти пул нарасидааст. Гуфтам не ман надорам. хеле одами чия хеле чӣ хел бугум бо давом метия бо ягон кас дигар аиҷа пул партоен ё ки ягон суми дига бо бутӣ ин қадар уверен аст. дар умум чӣ гуфтания мисол ҳамаи ҳоли ма перепискор рӯй карда бошта карш наидам дар умум чӣ гуфтания мисол худаш вообще чӣ мегӯяд боян ки суми шумо куҷоши чӣ кор бояд кунад? Дар умум гуфтааст ки ман Сбербанк мега кредит гирифтам пула синимат карда наметавонам. Мегӯям ту беақл кира фаҳм кардеса маиҷа. яъне ки тасдиқ мекуна онеро ки мақсад сума гирифтагиа бояд баргардонад не ки наметавонам хе мега онеро ки то ки кора буд кардаги неста иша чӣ хе мефаҳмона яъне ки ба кала гирифтагия ки мошенника ё ки ҳечӣ то кора буд накард яъне ки ту пула додӣ ба хотири дигар чиз айна карда натонисти ира чӣ хе мефаҳмона мега ки моро подставит кардагиян директор ихел у хел ами нав агар нева 45 рӯз гуфт мада 45 рӯз гузашт баъд подставита баъди 3-4 моҳ буд гуфт ки моро подставит кардагиян намешава гуфтум подставит охи нав кадан ту маро фароват декабр да гуфт ки дига ки хеле михел шид ян аму дурӯғ мега ки зуре бовараш мекунӣ ки ман хеле бовараш кардам и одамои дигаре ки ба ёам пул споридам ман аввал споридам гуфтам шон хай биё бесима бигирам гуфтан хай биё ма меспорам явол хай қатиш гап занем қатиш гап задан нададам дилшона чӣ хел ёфт ба ём рӯзӣ шудам пулиш партофтам нигоҳ кунен ҳамаи хел одамое ки мебароям ман камтар пеш як ҳолати дигарам буд баъде ки ман видео кардам баъди видео ҳама одама сумша додан ва дархост кардан ки ҳама одаме ки сумша додагия бо ҳамрам ултиматум мондиян дархост кардан ки ҳамун суратҳош дар ҳамҷо ҳастай брида туда ва ҳам моментҳоеша ки мондагӣ будам моментҳои суратҳои ҳама одамора мақсад сумшона гирифтан лекин як чиро фаромӯш накунед одамое ки ҳамчун мошенник мебироен ягон кас муроҷиат мекунад аз номтон ҳаракат кунед ки набироян муроҷиат накунанд аз номтон якумуш дуюмуш агар баромадан муроҷиат карданд ки видеои шумо дар экран баромад баъди оне ки шумо суморо баргардондем ман дар ҳамун видео менависам ки сума баргардонд но видеоро удалид намекунам барои ҳамун хотир илоҷи воқеа пеш аз ҳуқуқ ҳаракат кунед ки навистантон ё ин ки мумкин бигӯянд ки ман муроҷиат мекунам дар исми шарипов бидон ки ту пула бар мегардон намегардон всёравно ман видеоро мебурорам пула баргардонда бошам барои ҳамин хотир ҳаракат кунед ки муроҷиат нокарда бигардонед мо ба наздикӣ як каси дигар бу тамошо карда бошӣ ҳамун пула баргардондан ҳозир ман ҳамун ҷои чиша баъдан бора баргардонда ҳамҷа бо гуфти анша ки хай мақсаде ки намо баргардондем бояд набошаву туда-суда исусу кардиям бои да ултиматум мондиям бои бача ис нависон ки ака мадам хел вариант мондиям ки агар ки суратҳои мо даужа беста мақсад в общем ки суратҳо нобуд шавад сума мегардонем хеле хит кардӣ ҳамин қадар даводав чи дар кор аст сразу битен сразу кори одама ҳал кунед сразу кӯтият накунед намешавад чӣ мушкилӣ баъд камаи одама гуфтам посолса мерам рафтам қарибӣ посолса сурат рӯй кардам гуфт илтимос накун овозам ҳастай ман хита наушник дар гӯш кесам ра картапа мерталиш мекунам гап замги гуфтамш посолса мерам гуфт ки илтимос накӣ кора хай накардам баъд гуфтам мвд мерам хай мвдра рости гап чиша файлша скачат кардам копировать чӣ кардам распечатат кардам сурат рӯй кардам гуфтам ин ама тира мвд чида метем гуфт илтимос накун баъд гуфтам хай ютуб да мепартомад ҳамин хел канал дар бо илтимос кард ки мепартомад
ягон чи нафартофт. Баъд як вақтоне ки 15000 партофт омада. 15000 партофтем, гуфти хай бо мепартомад. Баъд гуфтам чӣ хел шид ма мепартом ютуб канал да мепартомад. Бо доказа кардам ки нами хел мепартомад. Гуфт ки мепартом, нафартад ягон чи. Гум шид короче. Ҳозир гум шидагия. хоб так что ҳоло беному нишонай суратча дорӣ? Ва усо шабу рӯз кор кардам вақт нашида ки барои хондан гуфтам дидам филметин бигирам парава ки тамом кард. дидеста бошӣ хита агар дар икоф прав бошӣ бугӯӣ ки нисбат ягон гапи дига гуфтагиян метавонӣ ки муроҷиат кунӣ чӣ хеле ки бародар баромад муроҷиатша кард ҳам метавонӣ барои муроҷиати хита кунӣ агар ки дар ин кор ту прав бошӣ ва бале ин карро барои чӣ ма гуфтаистам ки мебироянд ё одам муроҷиат мекунад дига одам мебирояд мега не ма прав мега вай дурӯғ мега барои ҳам хотир вақте ки мебироянд бисёриш хеле мега чӣ бо ту акаду тарафа гӯш накардӣ ина дигим тараф навбати худат бибирони прав бошӣ версияи хита гапза баъдан мо хулоса мебурем то ҳоло хулоса буровардагӣ нестем но ман хиёл мекунам ки хубтараш сумми бародара баргардонӣ ҳамада беҳтар хубтар ӯ мешавад чема аз оне ки корта каша мекунӣ раҳмати каломи шумо агар ягон хизмат боша ҳамаш 100% ака мо тайёрем. ҳамаш 100% имрӯз ҳамин имконият ҳам мо дорем ки ҳамин мушкилии шуморо баррасӣ кунем мардумро то ки каме ҳам агар шава имкон шава барои шумо кӯмак кардан чӣ ба ки накунем саломат бошен ягон хизмат дар кор нест саломат бошен хитона нигоҳ кунен беҳтарин шумо да раҳмати калом барои коротон саломат бошен саломат бале бошен раҳмати калом. хуб аллоҳ нигаҳбон бош бародаро фикри ахиратон дар комментария бинависен лайк монданро фаромӯш накунен видеоро поделиться кунен то ки мушкилии чунин бародаро зудтар ҳал шава дар болои экрани шумо ссилкаҳои муҳим ссилкаҳои лозима касе ки блогер шидан мехоҳад аз нол ёд метиҳем касе ки аллакай блогере ки риск гирифтагиай пешравӣ надорад иш ҳам мефаҳмонем ҳама тарафа касе ки ба телефон корша пеш мебарад ба телефон касе ки ба компютер камера корша пеш мебарад ушам ҳамон хеле яъне ки ҳама тарафа маълумоте ки дар таҷрибаи 8 сола ма гирифтагием дар як курс ҷойгир кардагием касе ки блогер шидан мехоҳад марҳамат ссилкаш дар болои экрани шумо ва тамошо кардани ду видеои пешинаро фаромӯш накунед ссилкаи телеграм канали оддии ма ки бо бародаро муошират мекунем дар якум комментария закрепи чидагиай ҳамада хайр то видеоҳои оянда.